боғу токпарвари асили номдор ҳоҷи Неъмат Усмонов дар баробари боғдорӣ ба гулпарварӣ низ машғул мешавад. Мавсуф дар як гӯшаи заминаш гулу бутаҳои ороиширо парвариш мекунад. вақте мо ба ин ҷо омадем, манзараҳои хеле зебо таваҷҷӯҳамонро ба худ ҷалб месохт. ҳоҷи Неъмат Усмонов мегӯяд, аслан ман гулпарвар нестам ва ин корро танҳо ба хотири зебоипарастиам мекунам. ҳамчунин номбурда мехоҳад гулҳои ороишии ӯ барои кӯчаву хиёбонҳои шаҳр истифода шаванд. асосан ман бо парвариши ноҳалҳои ороиши сояфкан машғулам. ино шумораш зиёд аз 30 намуд, агар ҳамаш ҳисоб кунем. айнаки гулҳоро барои оро додани территорияи худум ҳар ҷо оварда зиёд карда истифода бурда истодам. инчунин ҳамин давра масалан гули герана пеш дар тувак дар хонаҳо парвариш мекардам. ман 2 сол боз ина дар сахро парвариш карда истодам ки натиҷаи хуб дода истодай. ман аслан ангурпарвар ҳастам. 15 сол пеш дар питоникҳои мамлакатамонро гашта дидум. уҷа дарахтҳо камчен буданд. ман ҳамон вақт фикр кардам, оё пага и гулу бутаҳоро дарахтҳоро ба мамлакати мо аз хориҷ ворид мешавад. баъд ман худам худсарона ҳамин корро сар кардам. аз парвариши ниҳолаи сояфкан ороишӣ натиҷа хуб дод корам. овозаи кори ман то ҳукумат рафта бисёр дарахтҳоро ба ободӣ мамлакат бурда шунонданд. як рӯз сарвари кишварамон мара гуфтанд ки ту одами некбахти рафта дарахтҳои худро дар қасри миллат дар пойтахт тамошо ку. ҳаминқа баҳо додан кори ман ба. ҳоҷи Неъмат Усмонов ба парвариши тагрешаи ниҳолони себи қадпаст низ машғул аст. ӯ ин ниҳолонро чанд сол пеш аз Қазоқистон оварда ба обу ҳавои минтақаамон мутобиқ кардааст. 5 сол пеш аз Қозоқистон қаламчаи себи қадпаста тагрешаша қаламча оварда додан аз Қозоқистон. аз 150 та қаламча ман ҳозир ина ҳар сол зиёд карда истодам. порсол вилояти Суғда аллакай 20,000 тагрешаи себи қадпаста ман ёба додам бурдан. ина ман бо усули қаламча зиёд мекунам. агар талабот ки боша ман ина шумораша то 100,000 200,000 расонданам мумкин. ман шароит дорам. тагреша модари ман бисёр дорам. ҳоҷи Неъмат Усмонов профессори фахрии донишгоҳи аграрии Тоҷикистон аст. аз ин рӯ ӯ доим пайи анҷом додани корҳои таҷрибавӣ қарор мегирад. масалан имсол дар як гӯшаи кӯчаки замин 9 намуди пахтаро коридааст. солҳои пеш низ ӯ ин корро таҷриба мекард ва аз 1 гектар то 60 центнер ҳосил гирифтан мумкин будааст. иноро ман ихил кардам. як қита замин як рӯзда ҳамаша коридагим. як рӯзда об метем, як рӯзда ғизо метем. парвариш гӯё ки ҳамаш як хел мешавад. ба оянда тирамо маълум мешавад ки кадом сорт беҳтар, кадом сорт пешпазак, кадом сорт касалиба тобовар ва ҳосилнокиш кадомиш баландае. и аниқ мешавад. барои ҳамин 9 намуд пахтара ман инҷа санҷиш мегузаронем. дар ҳисоби худам то 60 центнер ҳосил медод солҳои пеш. инорам ниҳола якдигариш растанаш 1 метр ба 2 та коридагием. ям ҳоли тангӣ мекунад. ҳоли рафта ям тангӣ мекунад.
ин деҳқони асилу номдор ҳоло дар баробари боғу тоқпарварӣ ба нигоҳубини гулҳои ороишӣ машғул аст. ӯ мехоҳад ки дигар барои ворид кардани гулу дарахтони ороишӣ аз хориҷи кишвар ҳоҷат набошад, балки ин гулҳои зебо ҳусни кӯчаву хиёбонҳои шаҳрро оро бидиҳанд.